نبی رحمت است و نبی عزت است، نبی ارمغانی خوشی وحدت بهر خلق، نبی عشق به انتها بهر خلق، نبی عشق به انتها بهر خلق، نبی غمگساری غمی امت است، نبی رحمت و مرحمی امت است، خدا انبیا را بشر خلق کرد، نبی را ولی تاج سر خلق کرد، نبی را ولی تاج. Почуда баришта метунӣ? О, неки анами дастачи ки китив привычный виха. Тамом, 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 тамом. Почуда ку барбурача? Иша. Ин намешава, на? Ам казуд метунӣ бараш, на? Маҷбур кунам мехи. Оҳо. Я поша қабида намешава. Иша мавқили, иша себада илтимос. Я вообще қабида даст нашидасташ. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah. Ya Allah. Fotoğrafı da dede. Ya Allah. Bismillah. Ya Allah. او كتف هادشي. انا من كتفته؟ كتف معي فيها. كتف بريجني بخير نازكي. ما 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 نازل اسمه كتف. كتف. فوتوغراف ودا؟ نه. اها. Çarşıdan nereye yolcu? Кам кам фотограф. Не, уже L4 чиқишидаги. Полям нервши ҷиқидаги да. Сюда кам пота мекаша акаш? Пой чапа инамера. Уже чиқидаш. Қора да кажама? خدش لاب نخ. Tamam, tamam. Naşkan şu. Neşkana? Сабой мекунӣ зиқ наша. Хали гапҳои безе ба нагӯ. Я Аллоҳ. Астағфируллоҳ буду. Билан бардориш. Рост бардор. Бардор. Ана хе будгариша. Инҷа хеле сабук шидам почуа. Хеле хуби беҳтар шид. Я даҳон намети. Дамат битен. Бефараш. Тамом, тамом. Ина бачаҳо шумо мегӯед ки ҳамин кор роста дурӯға, инам бародаро омадан имрӯз тобатро гузаштан. Ай хушук пурсен чӣ кашидаги. Ассалому алайкум барои марди муҳоҷир. Инҷа биёе ҳамаш ростай, 100%. Худованд хайр шифоро метиҳад. Аввалш Худованд намо шифо ёфтем. Тавбато чӣ хел гузашт? Тавбато чӣ хел гузашт? Тавбато ба тамом санад. Соза? 100%. Розиен шумо? Розием ака, 100%. Инам бар ранги шумо, ин бародар ранги шумо тамошо мекардам. Аввал моро медидем, бовар доштем, не? Аввал дидем. Хоб, бовар омадем, дидем ва чӣ мехӯрд, ба бовар. Ҳамонро чӣ гуфтӣ? Гуфти як качала мегам, мехӯрам, роста. Як кас омад инҷа, масад качала буд. Гирифти масад чишкай. Рост чишкай ма, бар амри Худо шифо аз ҷониби Аллоҳ, насиб раҳмат. Дидемш ки уже 100% шид. Дига бовар кардем, омадем. Боз ин бародар ози мо корша қариб уже 50% рафтеса, ба як ҳаст корош тамом накардем, баъд охирда мо ин бародарам мебинем. Чӣ мешавад? Баъд бачаҳо гап мезананд ки як чизро фаромӯш кардам, қариб бигӯм. Мегӯянд ки ӯ мардак чӣ хел дар Россия кор меравад ба ин ҳолаш? Одамо яъне танаш нест, як дингиш нест, як дастнеш кор кардистанд. Зиндагӣ маҷбур кард ва ин саволоту накаш дар ин бародарот. Ин бародар, ту ба ҳамин ҳоло чӣ хел кор мекардӣ? Намешид кор кардан, мисол. Мақсад зур зада кор мекард, зиндагӣ буда? Барои зиндагӣ. Ҳам хел буд? Ва инҷа савол бисёр мешавад ки ба чӣ хел касали хела дар ин Россия омада кор кардӣ, ё ки хела ин тари гапҳоям хеле саволҳо шудиса? Гӯш кун бародар, Худо як тори мӯятон дарда набинад. Вақте ки дарманд шуда, баъд бефаҳмем ба қадри он шумо ки дард надорем, ҳар хел гапҳоро нанависем ва ҳар хел саволҳоро натинем. 100% рост ай, биёи ҳама баъд чӣ мебинед, баъд бовар. Ку бардо пошта деда. Ина машаллоҳ ушақ. Ина қанта бизан. Ку иҷо дард намекунад, ка дига уйдо дардо. Хеле уйдо дина. Баъде ки за як мартаб друмам ку уҷо. Унҷа шиштум дард кардам, дара? Намози гум шуд. Дард гум шуд иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ Худованд шифои комил дорад бародар. Мумкин рӯз соат шами рӯз буд. Машоаллоҳ ина шифо ёфтӣ. Таҷруба кун. Хомера дига хел. Э нарре нигаҳ ки шер нар шер бачара нигаҳ кун. О дига ки як миллион дан ношад бизанем дохи. Пусть сураб га, пусть сураб га, пусть сураб. Э иншоаллоҳ ки. Ҳама хуба? Иншоаллоҳ. Ку бишим хес, ан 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 хебес, ан бишим хес ку. Машоаллоҳ ина. Як чиза фаромӯш накунем. Бародаро, ина фаромӯш накунем. Раб гайсера. Ина мегири бо? Не, не. Ина нагири. Не, ина мебарам қатиму. Не, о, субу парту, и субу парту буд, дига он и субу парту, дига парту. Эна. Тамом, буда усису. Э, иншоаллоҳ ки тамому не ки рум не. Не, не, тамом. Исис биё, исис биё, исис биё. Раб гайсер. Ихали бишим хес. Урта ски не трос. Мадам сун шава. Канда кишота биз. Ана хи. Як. Ду. Тамом. Ихе фрокоб. Хамжа мезен чилко дабқаба. Ина машаллоҳ, ина дидасен хо бачо. Шер нарадеси. Я шифо аз ҷониби Аллоҳ меган. Ва хелаки бачо меган ки бисёр меган ки и дурӯғ одамо, яъне ман меам ё ба чӣ хел кор мекунанд дар Россия. Ҳамода чӣ гуфтан ҳам бачода? Рӯи ман ранга гап зан. Ма ами валлоҳи қасам мегум, ами саҳар ба чӣ гас омадам, чӣ гас ма дидем. Чӣ гас дидем? Чӣ гас ма дидем. Бо ми чанд нафар телефоном кард, ами раҳ да WhatsApp натари. Нишон додем ки на чӣ гас қатием мо. Ама қая ҳамон. Нишон доде ҷурота ки мо чӣ гас қатием. Иншоаллоҳ ки умам ина ҳози бе чӣ гас озод раҳ гаштесам. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Не, ма бисёртар бачаҳо чӣ меган? Он дахл ки дард надоранд, саломат, саломатишон хубанд. Масалан шуморо мебинанд, ранге чӣ хел бигӯ, мегӯянд ки э вай чӣ хел бо дар Россия мея кор мекунам. Ҳамда чӣ гуфтан мегӯяд? Акнун ҳар кас ҳеҷ чӣ гуфтан наметунам, ма лично худам мегӯм ки то ҳамин пари рӯза кор мекунам, каҷала каҷала, ҳамин лангда лангда. Ҳамин каҷала кор мекард, я? Кор мекардам. Хай зиндагиро ки накунӣ намешавад. Ай ҳамамон набудем, ин ҳамам дина, ай дина ки бигем ба чӣ гас, ина имрӯз алҳамдулиллоҳ ки ба чӣ гас. Не, ина бачаҳо. Бародарои аҳли ислом, барои мо ҳар гап ҳар чиз нанависем. Ин шифо аз ҷониби Аллоҳ ҳай. На аз дасти мия, на аз дасти ма. Мо ба як беморо мебиём, мо ба як умед менем. Ай Худо талаб мекунем ки ин бародари моро шифо битаҳад. Шумо медонед ки мо чӣ қадр дуо мекунем. Кор кардесем, фақат дуо кардесем ки Худо шифо биёрад. Барои ҳамин ҳеҷ вақт касоне ки масалан ки шифо ёфт, я аз ҷониби Аллоҳ, касоне ки шифо наёфт, беумед нашен. Ин хеле ки бисёр васпален дорем, мумкин дарманд мешем танотун. Хеле мешем, барои вай ҳеҷ вақт накунем. Мо то 5-6 курс омад, як бародар омага, ин бародари мо медонем ки маро тамошо дорад. Акай Латиф номшам мегирем, нека намегӯм ко як ҷоя. Ҳамон бародар шашум курс омадагия пеши мо. 6 бор омадагия. Шашум бор баъд ништяк шуд, гуфт, довольно, хес рафт. Барои бачаҳо, ин мардак сеюм бор омад, на, машоалло, хеле хуб шудага, ина ништяк рафтеса. Худованд нигаҳтон бошад, боқӣ дар хонаи худо бошем.